ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Хонатеҷа. Ирӯз 16 декабри соли 2024. ирӯза хонамон дар шаҳри Бухтар дар деҳаи Мирзообод тарафи МЧС қарор дорад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибхона, рақамҳои мо барои реклама кардан мондагем. мақсад хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp мо роӣ кунед. мо навори байна реклама карда фурӯш намегузорем. хонаҳои кироӣ мекунен, ранги ҳамаи бародармо видеонавор карда, фасон карда роӣ кунен. мо навори байна бари тамошобинён пешниҳод мекунем. ин хонаи мо қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар деҳаи Мирзообод тарафи МЧС мегӯям. обши се хона масоҳати 9 сотиқ замина ташкил метавад. обсвет масъалааш мега ки камбудӣ надорад. касоне ки мехарад ина рақамҳои WhatsApp ахираш 16 ёки номерои дастии Тоҷикистон 6622 рақамҳои дастимон ёки прямои WhatsApp-и Русияда занг занед. номерода метонен мақсад муроҷиа кунен. се хона як веран дорад, баня дорад, боз анҷомхона дорад, гирди хона маҳкам кардагӣ, ҳуҷҷатҳои хона сатҳои мактаб где-то 15 минут роҳ масофа аз хона то мактаб ҳастай. роҳи калон аз хона то роҳи калон 200 метр масофа дорад. масҷид ҳастай, мағозаҳо, аптекаҳо наздикай ба роҳи калона 200 метр роҳай аз роҳи калон то района. ба мошино 3 сомонда мераванд. хонара соли 2018 сохтиянд. хоб ба лои ака пештар ба лои мебардоштам хонара. ба лои соли 2018 хонара сохтиянд. кредит намекунанд, камтар муомила дорад. мақсад арзон ҳамешава. нархи хонара дӯстон дар охир пешниҳод мекунем, мақсад эълон мекунем, тамошо кунем. шумо просто бо диққат хонара нигоҳ кунен, агаротро нигоҳ кунен, даронаи хонаҳоро тамошо кунен. нархиш дар охир эълон карда мешавад. марамат нафарои ки хонахар ҳастен ҳамин ака мефурӯшаш срочна аз сабабе ки мақсад проблема дорем, ба ҳамон хотир хонара савдо мекунем. шаҳри Бухтар деҳаи Мирзообод тарафи МЧС қарор дорад. хоб навора ба лайко поддерживать мекунем бачаҳои азиз. агар хоҳем ки шумораи хонаҳо живои навор карда шавад, чӣ қадаре метонен видеода лайк бизонен, дар канали Хонатеҷа подписатсия кунен, хонаҳотона видеонавор карда модароӣ кунен. мо иншоаллоҳ навори баъдина бари нафарои хонахар пешниҳод мекунем. албатта ки хонаҳое ки мо мегузорем ҳамун нафарои хонахар тамошо мекунанд. як просмотрам бошад, якта одами хонахарай. дӯстон азиз, хонаҳое ки шумо роӣ мекунен дар YouTube канали Саудо ТВ, дар TikTok-и Instagram-и Саудо ТВ, дар YouTube канали Хонатеҷа мо навор мекунем. агар хоҳен хонаҳотон рафта худмон видеонавор карда бари мардум пешниҳод мекунем, ё ин ки суратҳо қатъиян роӣ кунем, қабул мекунем. хулас чизе ки роӣ мекунем мо реклама мекунем. дохилои хонаҳо фасон, ремонтҳои зури замонавӣ кардагӣ, об свет камбуд надорад. хулас шароитҳои беҳтарин барои зиндагӣ кардан муҳайё карда шудагӣ. навора далши худтон тамошо кунен то охира хонаҳоро бинен. ахирда нархи хонара эълон мекунем. хулас тамошо кунем бачаҳои азиз. хоб дӯстон, чӣ хеле диден, ана ҳамаи хона бояд дарҳол савдо карда шавад. ҳама каса лайко хати поддержка мекунем. навора поделиса кунен. нафаре ки ҳамин тарафо хонахар ҳастанд. нархи хона 320 000 сомонӣ. мардуми маҳалла ҳама зиндагӣ дорад, ҷои обод 320 000 сомонӣ мегӯянд. арзонш мекунад. агар аз номи канали Хонатеҷа занг бизанед. беҳтарин место барои зиндагӣ кардан
مهیا شدگی. رقم‌ها را ماندیم برای رکلام کردن. چیزی باشه اگر در واتساپ روی کنین یا که میریم خدمات ویدیو کدا پیشنهادی مردم میکنیم لایک بزنین زنده و سربلند باشین.